салому алейкум апои азиз, ховарони азиз, хуш омадед ба канали ман, меҳмонои нави канали ман. ҳазор раҳмат ки шумо бо мо ҳастен, дастгирӣ мекунен, подписатсия мекунен, канали моро пешрафт се. Иншоалло умедворам ки бозам хубтар мешава канали мо ба дастгирии шумо, иншоалло худо хоҳад. дӯстони азиз, чӣ хеле ки шумо дидесен, мо садик рафтесем ба сари давлатҷона ҳамроҳи Фирдавс. иҷа пеши доми мо ҳай, домои мо хек домои нав нестанд, домои кунан. дӯстони азиз, ҷамаем домош кунан, я посёлкаи майдаакай. садик мо қарибай, қадур нестай. дӯстони азиз, школа садик ҳамаш дами пеша қарибан. аз неҷа мо садик рафтесем, беҳад беран хунукай. 27 градуса имрӯз, ду рӯз пеш то 39 40 дами ҷои мо. хеле домои кунан. инҷа поликлиника. Подписчики, а там мой брат родной живет. Где? Вот там. Как его зовут? Умеет и хотите, и Мадина. Да? Да. Холодно, Фидес? Холодно. Очень сильно холодно. Инҷа поликлиника. Повсюду снег. Поликлиника ми посёлка. Всем привет, доме А4. Садика. инҷа дӯстони азиз, садики мо садик калон нестай оқа. инҷа детский садае. боз мо ба сари давлата медроем, мегирем, меброем, бо камтарак видео мекунам. тамом. дӯстони азиз, дастгирӣ кунен, ака видеоро тамошо кунен. касе ки видеои моро якум бор мебинад, марҳамат, меҳмон шавен, дастгирӣ кунен, подписатсия кунен. дӯстони азиз, инҷа мо дар садик даромадем. здесь мы амади. Дай попшито барат, попшито барат. Вот, я готова динамайка. Быстро меня тут так, садись нормально, садись нормально. Садись. Давай, иди. Как много снег. Все, хватит, пошли. Нет. Возьмирайте. Давлет. Да. Давлет. Не пойдем. Погнали на домик. дӯстони азиз, дар инҷа тайёр кардани голени индука ман ба шумо нишон метам. дӯстони азиз, ба урусӣ голения номаш. голени индук ба мо чӣ даркорае? гӯшти индук, акарачкои индук. биё хел мегем. хай дӯстони азиз, ба мо чӣ даркорае? оз ман имра мапӯша
пусти руша пускам гирифтам дӯстони азиз, тоза шуштамаш. инҷо аз манам хел 6-7 ҷошунам хел мебарам ки то ки намак хушрӯ бихӯра, ҳал шава намакаш. ба мо чеснок даркорай, намак даркорай, мирч даркорай, зирара ма камтарак чикидам. баъд переправай курини даркорай дӯстони азиз. озима майонез даркорай. ними соус чили беа тезаи шумоам бидозен медозен, надозен надозен. дӯстони азиз даркор нест. ними худашам переправош худш бамаза беаму. инка ма хай худам хостам камтарак бидозам тезак бия. инам хел дӯстони азиз. озима амаеро якҷо омехта мекунам. инам хел дӯстони меҳрубон, хай тамошо кунем видеоро то ахира пои азиз меҳрубон. беҳад хай тамошо кунем ку чӣ хел бад меоя индуки мо тайёр карданаш. шумо метавонед аями соус чили надозен ки тези бия тезак тези праи фақат қаламфир қатия дона понаш қатӣ. ам хел дӯстони азиз, озима амашро якҷо омехта када. биём то чӣ хидма бигум, аралаш мекунем. я апай азиз мега ки аралаш нагин, шумо омехта бигин. ман аралаш гуфтагӣ омехта шидагиам. хеле дӯстони азиз, амашро якҷо омехта мекунем хай ба хоҳиши амо апай азиз. ман омехта кардан редка истифода мебарам. дар назарам ки ҳамин аралаш осоне. аралаш гуфта рафтам. дӯстони азиз, нам хеле амаша мо мешакем то ки намак бихӯра дирин ба диринаш. мемо ай сар мекунам то ай сарам хеле амашро якҷо омехта мекунем. баъд мебонем дӯстони азиз то 5-6 соат места то ки хушрӯд шава. озима мера якҷо карда баъд чиш мекунам. салафан пакет қати мепечонамшон. дӯстони азиз, нам хеле мепои азиз, азо раҳмат ки шумо бо мо ҳастен, дастгирӣ мекунен, подписатсия мекунен. миннатдора пои азиз. касе ки меҳмон нашида боша ҳатман меҳмон шавен. насиб боша оли зимистона камтар видео хачи нестан. баҳор шава ман кӯшиш мекунам ки видеои соз карда бибурорам барои шумо дӯстони азиз. азиз хунукай дига ами хонаам намефурад бибуро беран. беҳад хунука беран. баҳор шава насиб боша бо мебинем. дӯстони азиз, ман амашро хел пакета мекашем да мемонем дам бигирен. инҷа дӯстони азиз уже вақти ба пухтан расид. фарга беҳад сахтай. ман дар рӯи печондашон дига ишон наметам. дар рӯя мебондам. хараки дига рӯған мерезем ва фарга қати мепечонем маҳкам диққават. фарга беҳад фаргаи сахт. дӯстони азиз, ман ҳамаира печондам. камтараки рӯған кардам. дар духовка мебонем. мепаза дӯстони азиз. ман аввалда баланда бондам, баъд духовкаро паст кардам. қариб 2 соат варе ман бам духовка гирифтамаш. дӯстони азиз, аввал алои баланда бондам, баъд бо паст кардам ки хушрӯ паза. хел дӯстони азиз, беҳад хушрӯ пухта, гӯшташ мяхки мулоим. гӯшт ранги гӯшти бизай. ба фикри ман ки монанди гӯшти ами бизворе ки камтар хелак таре бувак дора.
خیلی دوستان عزیز، نه این دوکی ما هم تیار شد. که اروسا گولینی میگن، گولینی ایندوکه. بازم یک بارگه هزار رحمت اپای مهربان. خیلی که دیدین اپای عزیز، اینم خیلی خوش رو پخت میخ که ملوی مک عجایبات با مزه. دوستان عزیز هزار رحمت که با ما بودین تا آخر اپای عزیز. خیلی بسیاری با ما نیستن تا آخره. خیلی هزار رحمت با